зимистон фаслест инсонро бо мӯъҷизаҳои худ мафтун месозад. рӯи заминро саросар кӯрпаи сафед фаро гирифта, шохаҳои дарахтону растаниҳо гӯё саршори нур мешавад. тибқи пешгӯии агентии обу ҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзи 22 декабр ҳавои барфӣ пешгӯӣ шуда буд ва он барфи дер интизор нест бориду дар шаҳри Душанбе зимистони воқеӣ меҳмон гардид. ба иттилои агентии мазкур, акнун дар 2 рӯзи оянда ҳарорати ҳаво сард мегардад. Новобаста аз ин типи мушоҳидаҳои нов дар аксар варзишгоҳҳои пойтахт тамринҳо ба роҳ монда шудааст. ирода, азм ва мақсад ин хусусиятҳои муҳиме мебошад, ки дилхоҳ нафар дар пешаи интихоб намудааш агар онро дошта бошад, ҳеҷ чиз монеа гашта наметавонад. ҳатто сардии ҳаво, майдонҳои сабз, ҷомаи сафед ба бар намудаанду варзишгарон бошанд, пайи ҳадафи хеш талошҳояшонро ба роҳ мондаанд ва тамрин мекунанд. бо ин мақсад роҳбарони дастаҳои футболи кишвар машқҳои умумиро дар варзишгоҳи марказии ҷилӯявии шаҳри Душанбе ва майдонҳои захиравии он роҳандозӣ намудаанд ва футболбозон дар сину соли мухталиф аз тимҳои гуногун ба тамрин машғуланд. ин талошҳои онҳо дар ин рӯзҳои сард баҳри расидан ба орзуҳояшон мебошад. бо вуҷуди ҳукмфармо будани фасли зимистон дар кишвари азизамон майдонҳои варзишӣ холӣ нестанд. ҳар рӯз ҷавонону наврасоне ба назар мерасанд, ки дар шароити сардии ҳаво ба тамрин ва ба бозии футбол машғуланд. ҳатто бориши барф ҳам наметавонад иродаи онҳоро шикаста садди роҳи машғул шудани онҳо ба варзиш гардад.